چی سبب شد که ترک کیتایسکی کاپیتان رو اومد؟ من تردیدم در آرامی و رسبور کیت کپ مردک شدن در کور سبب اساسی چیه؟ یوشی ای گرد اطراف چه گرد اطراف میتونه فیگوریت تا سبب شود. ممکن هم момент ягон чиз нафаҳмидакум ягон нофаҳмоӣ шид ягон ноҳаққӣ шид ки бо ҳамихиранги ҳамиҷа задан гузашт. Ну хаяр давр буд барои манам як чӣ шид як зина шид ки ҳамон бисёриё да маъқулай чемай клипи ки мопарӣ ҳамон соли 2020 ди клипи бомба омадагия тарафи ман мопарӣ ва киткап ки бисёриё да киткап маъқулай чемай мопарӣ дина ака берӯза дидам ҷода мебинамш хурсанд мешавам барое ки ҳазор як гапи чап байни мо шудагиай лекин ҳама вақт ака берӯз позитивчика меқапид фаҳмида намеқапид дар чиш инициативашда гуфти гапо эмоцияи хурсандӣ астайда ки чӣ хел рӯзҳои сангӣ будан чӣ хел ҷангали битонӣ буду оста ҳам ҷангали битонӣ ба бодсад мубаддал гашт. хеле гапи чап. Агар вақтро бармегардонем ту намебаровардӣ? Не чизи кишидагия бояд мешид. Ма ягон чиз намехоҳам чӣ кардам иваз кардам.